علیکم باردارو نصیب و شاه بگه روز شید 18 دوریم مقصد ماشین ارزون تسر برنامه بگیریم. خلاص باردارو ما صدقه میدونیم همه کسی دستگیری میکنیم، لایک را میزنیم، کدوم میمون است میدونیم، پادپیسات میکنیم. ماشین نرخوی دستاس ارزانده میپارتم شما اوسپت کنید خریداری کنیم. باردارو چخیلی که میدونید در کانال ما شما سربازی برنامه گرفته سعی مقدار چیکتوی گارینی کم شانسی برد زیاد. باردارو رقمای واتساپ ما осонакай 556 320 556 2020 باردارو. سلام نسین чекту на партияи автоматии иштирокчӣ бозӣ мо мешем باردارو. خلاص باردارو ما صدقه دستگیری چند قضیه زیاد میشم و هم قصرت میکنیم رژیمی کورا سخت قپیم. همتون در بردباری خونه باردارو کدامی در چی نمودی ماشین مقوله بیزت اینا در کامنتاری بنویسین. باردارو اکا کپو چاپوش باز یک ماشین چای نوبتی و پلسیدن بچه خویش کردن 96 یا 97 98 یا 98 سال باردارو солна ҳуҷҷат дошта бардаро тилам дура марамат ҳолати қафош светш бад нест бардаро атсекои қафош марамат ҳолати чашкош варид надура пони мошин губкаҳо шумализатсия шудаги кузовш родим зурай бардаро салон сиди салон паталош за неки нарх за арзанда биёни пеш ягон чи муомила кунем савдош кунем бигирем баринда дар пеш электро коробка механик ака капо чаварду абё мотор 1.6 прасои ҳолати фартуки пеш нозада бардаро чашко варид нест абездор чанд сумш партон тағо 38 000 сомон боз муомила мешава. Бё рақаму табгу 550 75 33 35 марама рақаму зер навуда занзай алоқа дабрин ака укантасбе рақаму ака зер навуда занзай алоқа дабрин. Бардаро боз як опел бечкача 8 мо танировка дура 8 мо танировка 7 мо ҳуҷҷати солона нархш дастрасай бардаро марамад як гирдичақ мезанем бампер пеш ай угл як тарафш краска мешава ҷои заглушкаи бампер мезанем тамом бардаро бё ака бахшака марамат ҳолати тараф як ҳолати багаша мебинем марамат атсекои қафош марамат ҳолати тараф як ҳолати салоншо мебинем бардаро дарои қафо ручинои ҳапшико кандаги дардаг нест паталокш тоза регировка бакаҳои ду тарафа мултирул коробка боша механик ду дар пеш электропакет бё капо чойка ака бё баъдош аҷаби ишкадмака лабай хулас бардаро як галагиналиш меша бам пирҷаш краска мешавад ҳам ҳолати фартуки пеш бардаро нозада чашко варид нест сальники боло кам тарак сар додай ба хайрай бардаро кузов ланҷрон ҷошда наш боша бардаро 49 000 сомон боз муомила мешава. Рақаму табугака 92 04 4 марама рақаму зер навудай занзай алоқа дабрем. Бардаро боз як опел астраҷи хечбек соз 2002 ҳуҷҷати солна дора утилизатсия дора мотори инжектор қати 1.6 инжектор марамад як гирди чарх мезанем бардаро тана шиша краска талаб нест дискачой диска калпак марамат ҳолати қафош мошинча дами 4 дискаи селекшона мерасад тамом бардаро марамат ҳолати багаж қафош нозада марамат ҳолати тараф дари қафо ручной марамат ҳолати салон паталокш тоза дар пеш электро регировка бакои ду тарафа мултирул наша коробка механика инсанедо шток прибори косадо якавик капоча марамаз як ҳолати моторш мебинем ҳолати фартуки пеш мошин бардаро нозада чашко варид нест мотори 1.6 инжектор гази еврочор пушка пучака наш боша бардаро 58 000 сомон боз муомилаша солш 10002 мотор инжектор гуфтем 7 муҷа дошта утил дора рақаму табгака
909 92 31 21 909 92 31 21 марама рақамо зери навода алоқа дабрем. Ассалому алейкум бародаро подписчикои YouTube канали Тоб Мошино Макаса созен хубен ман ҳазор раҳматон мегум барои дастгирии беҳтаринтон. Ба дастгирии шумо бародаро миқдори чиптҳо гарени камуш монда ҳама каса медорем я дастгирии биқагӣ мекунем насиб бошад дар шоҳидии хитон бозира хеле ба дили пур ба дастгирии беҳтаринтон мегзонем. Биё шогирд пеш биё бародаро чӣ хеле ки медонед нархи чипта ба ҳама даст аст 45 сомон 10 та бигирен якта аз ҳисоби канали мо ҳам туҳфа мешавад ва ногуфта намона кадоме 10 донага чипта қати ҳами шоҳиҷоизои маро бурд кунад дар болош як айфони 17 Pro Max ба миқдори 10 та чипта боло бародаро фарқ надорад кадом шоҳиҷоизаи маро бурд кард миёя айма як 17 Pro Max бо болои як шоҳиҷоизаи дигар. Бисёри мардум мақсад мегӯянд ки ака ам ба ҷои мошин намеша ки пулша гирифта мақсад пулша битен бародаро пулои мошино ҳамаш дар тори капотон бародаро миёен хеле не ки ман аввалаш 100% гарантия метавонам ба дили пир гап мезанам ки ин мошиноро шумо намефурӯшем бародаро. Мошини натури хеле мошина хитон медонед ки хеле мошини мусор намондам и дальше намемонам бародаро. Дар бораи мошина як маълумотро метавонам бо диққат гӯш кунед. Нархи чипта 45 сом рақамои WhatsApp зери навордам ҳаста пеши мошино дар ҳамин 320 WhatsApp мо 556 320 ана пеш бия шогирд мошина бинам мара чо мекунам мошинча бито аглавни хула сечкачаи пеши бозор светиш смарак свет медонед ки смарак чӣ хел зурай бародаро дискачои 210 кузов А классо мешава бародаро хитон медонед 210 кузов бародаро лабаҳои антиблик коробкаш объем мотор D автомат бародаро фулай обогревсидени охлаждени ҳама чӣ дора бародаро. Биё агар ҳамин гуфтагим набоша пули амира ма двойной дату метавонам бардар. Биё рафтем диюм шоҳиҷоизамона нишон метавонем. Ини сиданчаи тай навес ворияй бардаро хулас чашко кафидаги вариди хеле нест мотор коробка хадаои ҳуҷҷати солона ҳама чиз кардаги тайёран ин мошино бардаро фақат мошина дар номтон карда ҳисоби химо метавонем бардаро шумо газ метен мегарден ки ба 45 сомон ту присавит крадной. Сеюм шоҳиҷоизаи мо чӣ мешавад бардаро ваз 2107 солиш 2011 обши 32000 пробег дора ба худо қасам бардаро ягон ҷои ваш нест хеле 07 15000 20000 25000 нест. Биё шербача клиенти хичаку хезорам доран тозира ки акай мошиноро ма да чаняча буфруш бардаро ё фурӯшӣ нестан и барои шумо барои дастгирии беҳтаринтона дискои размери 16 ра хитон медонед ки торс ба камиш 5000 сомон ай бардаро ваз 2107 2011 32000 обши пробег родной краска родной детал солона ҳуҷҷат утилизатсия ҳамаш кардаги тайёр ай бардаро ба 45 сомон шумо присад кунед соҳиби нехели шоҳиҷоизои биқагӣ мешавед болои 120 конвертои пулиай. Хулас бардаро ҳамин ҳақиқати сирри бозира ма дар шумо бугум ҳамин миқдори чиптҳо гарени кам шид шанси бурд зиёд мешавад бугумтон ки бардаро ҳамин бисёреш ки ин состави ки ман мемонам бардаро хитон медонед ба камиш мардум 5000 6000 ина и 3999 дона ҳеч уже камш мондаги ровна обши бардаро 1400 чанд дона дига чипта мондаги дига дао қакуна хали як галавой мезани шербача дадреку капсула гум меша и гарени кама шанси бурд зиёд дорем. Фурсата бардаро айдаст натен ки хеле фурсат фақат дар канали мо шумо ба дастгирии беҳтаринтон ҳазор амал умегум барои дастгирии беҳтаринтон рафтем ҳама каса даст тамошо мекунем баъд ай навори мошинбозор меша лайкора мезанем кадоме да чӣ намуди мошин махқула обязательно дар комментария бинависед насиб боша бозори оянда омада ба навор мегирем бардаро расшотоша кадоме бигира ки мошинои мара кадомеро бизана шоҳиҷоизаро мебарам ранги навоша чӣ хел ки хона ба хона тақсим мекардем иёша мебарам хона ба хона насиб боша ба дастгирии шумо мебарем тақсим мекунем ҳаматон омад бурдборӣ хонем рӯзи финал ҳамата интизорум бардаро бардаро ҷон боз як Opel Astra G Caravan свети чернил бардаро диска калпак балоншон ягон 80 ҳуҷҷат солна дора ака ҳуҷҷат солна дора солш 98 ака 1999 сол марамад як иде чарх мезанем бардаро марамад ҳолати қафош ака мегам мошин масъалаи задагӣ диридагӣ хеле умуман надора марамад ҳолати қафош то шторкаву то пардои заводскоёш ҷоштай бардаро марамад як ҳолати салонша мебинем дари қафо ручной ҳолати салон потолоки кожа дарои пеш электропакет регировка боковой коробка механик кондиционердор бё капочои кака объем мотор 1.6 простой мотор
вагони нав задагиам бардаро ҳолати фартуки пеш чашко варид нест консонердор гуфтем нақш боша 59000 сомон боз муомила мешава бардаро ё рақаму табгу 198 65 4 марама рақаму зер навода занзай алоқа дабре мад вардаро боз як мошинчаи навбатии Toyota Camry 4 гибрид вардаро японка хай хто медоне ки ҳам нав медроян бардаро вагонану баъд состоянии хуби тозан хулас солаш 15 ё 16 и 14 шуда бардаро 14 вагон марамад як гиде чарх мезанем бардаро 4 диска валон пачка ягла хила хай мошин состояниш хубан бардаро хай никел тарафи ручкаш паридаге акана мегем бо васанид карда мета бардаро марамад олати тараф ака мегам масъалаи чизе аст ҳамаш да ҷавоб мегем хай мошини чунон вагонам бардаро ягон камбудӣ намешанд ёда салоншам салони хушрӯи бад бардаро салонша бафин тайёр кардаган зур тайёр шудаги мошин бардаро 14 электро ду тарафа мултирул скаменкачошам бад нест скаменко лифт коробка механи автомат монитор калон бардаро масана гибрид ака мега масъалаи гибридош да любой хел кафолат метем масъалаи гибридош да 9000 сомона марамат ҳолати фартуки пеш бардаро стойка чашко ё ягон ҷошон задам меам ба ҳамин японку харид чун ба кадом хотири зура мошини зурай бардаро ҳама винкодои детало ҳама ҷӯш дай бардаро баъд ана перекиткашам зури бад кардагиам бардаро меша перекиткае ки хай хито медонем бардаро 5000 сомона ака ба курси хориҷа гап зада наметонем ака бардароша медонед даже 4000 сомона мешавад то 11000 сомонара аму наҳа 11 наҳаи хулас нарш боша бардаро 149000 сомон боз муомила мешава рақаму табугака 299 70 00 марама рақаму зер навода занзани алоқа даброни лайкҳо дастгиҳо фаромӯш насозед.